бачаҳои ча дар шумо ҷонам як чира чахчах мекунам тури фаҳмена дастгирӣ кунем яка буд манучерай клуб волник буд спортсменти нағз буд аммо акай дунё гузаштака мырдак да короче занаш қати се кудаки майдак кудакҳои майдак тоқа мондагиян дар ҳамин клуб зиндагӣ мекунанд дар як общежитие комнатае короче снимат мекунанд зиндагӣ мекунанд заншон дар як ходокхона продавец ходок мефурӯшад бачаҳои ча аз шумо хоҳиш мекунам дар ҳамин моҳи шарифи рамазон то охири моҳи шарифи рамазон фитри рӯзатонай аз барои аллоҳ 100 сумай 200 сумай 50 сумай ҳама каса ҷамъ гир кунем дар душанбе сити ҳамин апа партоем дастгирӣ кунем ҳамин кӯдакҳои майдаша хушрӯ ба воя бирасонам фаҳмиди родной просто бачаҳои ча ин зиндагӣ то метада ҳамин моро ҳозир ҳастем пага худо накуна бизанем бимбурем ҳамхали мардако бо пайдо шаванд кӯдаки санги моро қади кӯча ҷамъ гир кунанд дар шумо ҷонам тури фаҳмемонам номерои ватсапшам мемонам зангш бизанед дар клубай бирен хабарш бигирен айпеши бинен ҳамаша биёен илтимос дастгирӣ кунем то охири моҳи шариф рамазона ҷамъ кунем як замин мехара як чӣ мехара родной хеле хуб мешавам кӯдакако всю жизнь дар ёдшон мемонад ки халқ мардум пул ҷамъ кард ба моро як замин харидан як хона харидан як чӣ харидан ку як ҳаракат кунем чӣ мешавад иншолло зиндагии ваё хуб мешавад родной просто вақт дар кора ки ӯ кӯдако калон шаванд фаҳмиди 10 сол 15 сол вақт дар кора не ки мо метавонем иншоалло дар 4 рӯз зиндагии ҳама оиларо ҳалиш кунем ҳама каса родной дар шумо ҷон тури фаҳмед